Ассалому алейкум дӯстони азиз. Шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавен, лайк монен ва дар номерҳои поянбудаи мо муроҷиат кунед. Ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. Айни ҳол дӯстони азиз, мо қарор дорем дар ноҳияи Шоҳмансур, чораҳаи Хитои бозор аст. Дӯстони азиз, роҳи Миаса комбинат, ин роҳ бошад роҳи аэропорт аст, аз ин бар бошад роҳи текстил. Хонаи фурӯшӣ дӯстони азиз аз ана ҳамин роҳ сар мешавад, ростаки то охирша тарафи дасти рост роҳи оҳан мешавад, тарафи дасти рост хонаи фурӯшӣ дар ана онҷо қарор дорад. ЖД вокзал мегӯем дӯстони азиз, дар ЖД вокзал қарор дорад, аз ин тарафи мост. Як аз 10 сотиқ замин, 3 дар хона, квадраташ муайян нест. Масҷид дар ана ҳамин территория ҳаст. Мактаб садиқ аз территорияи ЖД вокзал аст. Дӯстони азиз, роҳ аз тарафи ЖД пиёдарав дорад, болои мосқатӣ. ҳозир рафта аз пеш коли маълумотро нишон медиҳем ба наводиги. Дӯстони азиз, ана ба пеши хона омадем. Ана ҳамин хонаи фурӯшӣ аст. Дӯстони азиз, роҳе ки омадем ростаки аз тарафи дасти рост мехӯрем. Хонаи фурӯшӣ ана ҳамин аст. Аз он пара дӯстони азиз, роҳи ЖД аст, роҳи Ёқут аст. Ёқут 2000 мосқати пиёдарав ба тарафи ЖД роҳ дорад. Дӯстон, аз ин тараф бошад роҳи ба мошинрав тарафи Хитои бозор аст. Дӯстони азиз, мактаб садиқ аз тарафи ЖД мешавад, мост мегзарем. Дӯстони азиз, аз ин тараф бошад дар наздики ана ҳамин ҷо масҷид қарор дорад. хоб, хонаи фурӯшӣ ана ҳамин аст. Мебинем роҳи асфалт аст. Дӯстони азиз, ҷубор дар пеши дарвоза ҳаст. ҳозир даромада поли маълумоти хонаро медиҳем. Дӯстони азиз, як аз 10 3 сотиқ замин гуфтем. ЖД вокзал, ноҳияи Шоҳмансур, 3 дар хона. хона компактни аст. Дӯстони азиз, якум дар мебинем, якум дар ҳоҷатхона, дуюмаш бошад ҳамом, сеюмаш бошад кухни. дар ин ҷо бошад як дар зал аст. дар ин ҷо бошад ду хонаи дигар. Дӯстони азиз, тагаш подвал, таги ана ҳамин дуюм хона подвал, як подвали калон аз ин тараф. обши 3 дар хона аст. Дӯстони азиз, дар ин ҷо як кат ва як ҷои алобхона. обаш пастаяни светои шаҳрӣ камбудӣ надорад. ҳуҷҷатҳои хона 100% аст. Дӯстони азиз, хоб, якум хона медароем. чизи чораҳошонро мегиранд. Дӯстони азиз, баъзе кондитсионер, термикс, ҳамин чизояш меистад. як хонаи калон. дуюмги хона. неш бошад сеюмги хона. комнатаи детский аст. Дӯстони азиз, хоб, дар ин ҷо як дар буд. Дӯстони азиз, аз тарафи дигар комната ин тарафро маҳкам кардагиан. дар фақат аз ана ҳамон тараф аст. аз ин ҷо маҳкам шудаги аст дар. хоб, ин ҷо бошад кухни аст. Дӯстони азиз, ин ҷо бошад ҳамом. ва ҳоҷатхона. хоб, мефармоем ба подвал. ана ҳамин ҷо дӯстон як подвали калон аст. таи комнатаи болое ки дидем тагаш подвали калон дар ҳисоби комната ҳисоб мешавад. дӯстони азиз, чорум хона метавонед шуморед.
خب دوستان عزیز یک بار دیگر تکرار میکنیم خانه فروشی قرار دارد در ناحیه شاه منصور ЖД вокзал کوچه صنعت 11 сотих زمین 3 در خانه квадраташ муайян нест. нархи ин хона дӯстони азиз 700 000 сомон боз муомила дорад. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. номерҳо барои тамос 558 59 47 47. дар ан ҳамин номерҳо ватсап вуҷуд дорад. тариқи ватсап ё ин ки дар номерҳо прамои занг мезанем маълумоти бештарро соҳиби мулк медиҳад. раҳмати калон барои диққат. дар канал обуна мешавем, лайк мемонем ва дар номерҳои поён буда муроҷиат кунед. ватсап ҳам дорем, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. хоб худо нигаҳбонатон то навбори оянда.